салом дӯстони азиз, хоҳишмандои бизнес, яъне ки ҳар шахсе мехоҳад ки тиҷорат кунад бародаро, ина вақтшай 10,000 вибри кроссовки дорум. Дар WhatsApp бинависен каталог, сураташро роитон мекунем бародаро. Бигирен бизнеса пеш барен. Ай 550 рубле то 3400 рублеро дорум ва тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи пули доставкаш меспори, борта мегирӣ, тиҷората пеш мебарӣ. Ҳар як мард бояд ки дар ҳаёташ як бор риск кунад бародаро. Шумо тиҷората бихапен, ай ҳамин тиҷорат шумо соҳиби замин, соҳиби хона, соҳиби любой чӣ мешавем бародаро. Просто дар ҳаёт як бор риск андакор. Як коробка бигӣ, бизнеса пеш бар, пул фурӯхти дуюм коробкаша бигӣ. 100 коробка мегирӣ, як коробка мегирӣ, фарқи надорад. Тамоми шаҳрҳои Россия роитон мекунам. Бигирен ҳамин тиҷорати кроссовкиро пеш барен. 10,000 вибрай бародаро. Любой хел маркара дорум пашти. Дар WhatsApp муроҷиат кунед. бо дили пур бошем бародаро, амоната ба шумо мерасонам. Бигирен бизнеси кроссовкиро пеш баред. беғарзи кроссовки спортивка мефурата, брижа мефурата, чизе дар корайта равон мекунам. Сами главни биги тиҷората пеш бибар ва дар ҳамин ҳаёт, дар ҳаёти худат зиндагита тағйир бите. Хонободу сарбаланд бошед. бародаро бисёри бад мепурсиданд ки самиёван доред. Бале дорем бародаро. Самиёван оригиналаш истеҳсоли Индонезия мебошад. Курсаш бошад 3 пачка мешавад. 12 то 15 килограмм вес мета. Бо гарантияш. Мақсади ин метавонад ки занам бихӯра, мардам бихӯра, фарқ надорад. ай ҳам вес мета, иштиҳо меёра, одамо ба қувват мекунад, слаб шида намеёмад. Бе ҳар чизи хуб аст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. муроҷиат кунед, равон мекунем. ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам роҳӣ мекунем. бародаро маз барои витилиго овардагем. беҳад качестваш хубай, результаташ хуб нишон метиҳад. истеҳсоли Египти мебошад. барои сафедшавии пӯст витилиго беҳад чизи хуб аст. курсаш бошад дута мешавад. кадоме дарко бошад занзани ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. доставкаш ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам доставка дорем. метавонем муроҷиат кунед. марҳамат. мепурсиданд ки 3 одном барои чӣ? 3 одном бародаро барои хунакира мегирад, мардонагира ба қувват мегирад, фоиза баланд мекунад, гардиши хуна тез мекунад, ракаши пурра нес мекунад. ай 21 намуд ётар бошад, дар 17 ҷойдан фоида дорад. ҳамчунин спрей дорад ба мисли мази френк. ин спрейша мақсад барои муҳлати ҳамхӯбаира тӯлонӣ кардан. инҳо барои одамои зандор аст. кадоме дар кор бошад занзани ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунад. ҳамчунин доставкаш ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. марҳамат. ва ҳамчунин плюс ҳам дорем. метавонем муроҷиат кунед. истид энурез овардагем. ай 12 намуд гӯтар шуда, ҳамчун боятҳои Қуръон тайёр шуда. ин барои чия? барои пешоб ба ман кардан, барои кадоме кӯдакҳо, одами калона фарқ надорад. метавонад кадоме ки зану мард фарқ надорад. кадоме ба ҳамин мушкилот дучор аст, метавонед ки заказ кунед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. ҳамчунин доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳам дорем. курси дута мешавад. марҳамат. номеро дар роҳи экран.